салому алейкум бародаро, ба шумо мисли ҳар вақтам аксиҷи. Ина мо ҳозир қарор дорем дар он больницае ки ройгон барои муҳоҷиро ҳаст. Толка Патени Москва и Московская область регистрация. Ина бародаро, ина ҷои залча, ҷои физиоратка, ҷои машқ кардан. Ана уҷа я занаки я духтари урус. Ҳозир мо айва интервю мегирем барои чӣ кардан. Ки омада метавона ба кадом документҳо, ба кадом ҳуҷҷатҳо дар кора ФМС мигратсионная служба бояд страховой полиса бигирем. Ина бародаро, бесплатное медицинское обследование. Здоровая Москва. Ай соатои 8 то 22 кор мекунад. То соатои 10 ройгон бесплатно. Фақат документҳои ай патент бояд дошта бошед. Ай сахрова чизе ки тон метавон Москва, Московская область намешавад. Салому алейкум бародаро, мо омадем дар даруни больница. Мо да интервью надодан, гуфтан ки ҳамин хели документҳо боша мо принимат мекунем. Ҳозир мо як бачаи тоҷика барои санҷиш овардем. Додем документоша ай сахрова гирифтагӣ буд. Документоша додем, чӣ кардан? Дидан дарба задани, гуфтан мешава. Ина здоровая Москва. Толка Москва дар кор буде бародаро. Дур омадем дар он интервью мо надан, гуфтан иҷозат нест. Охраннико гуфтан ки иҷозат нест сиёнка кардан дар он. Танҳо метавонед ки ҳамин адресатие ба ҳамин адрес омада метавонад. Ҳамин ки ҷойда здоровая Москва навистагӣ метавонед Московская область, не Москва. Коме сахрова патент гирифтагӣ я страховой полис кардагӣ, ҳавай метавона биёя чиша страховой полисша дароз кунад, мезананд дани базида мебинанд. Агар боша дана базида чӣ мекунанд? Мегиранд страховката ройгон обследование мегзари полни духтар ҳамаша мегзари чӣ дарде дорам мегатам. Гапто мезанам ҳаматон до. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ.